салом алейкум ҳамдиёрони азиз, бо шумо гурӯҳи ангур ва боғ аст ва ман ҳозир ба шумо ду намуд ангурро пешниҳод мекунам ки пухта расидааст дар ҳавлии ман маҳаллаи испечаки шаҳри душанбе наздикиҳои посоли амрика. ин сурхре ки мебинед, ин ангури шоҳона, сафедро ки мебинед ангури украинӣ, номаш преображение, ососта номи тоҷикӣ метиҳем. аллакай додагии номи ӯзбекӣ дар турсунзода инро оқ шоҳона, як не ки шоҳонаи сафед мегӯянд, шоҳонаи сурх, шоҳонаи сафед. донаҳояш нисбатан ба шоҳонаи сафеда шоҳонаи сурх калон аст, лекин дар маза шоҳонаи сафед аллакай ширин шудааст. ҳозир ман якта шоҳро бардошта ба шумо нишон медиҳам. ин аст шоҳонаи оқ шоҳона, шоҳонаи сафед, яъне ки шоҳонаи сафед, не ки кам сурхча шуд. оқ шоҳона ва инаш шоҳонаи сурхи худамон ки бисёр вазбин аст, хушаш. инро бинед чӣ хеле базеб. имрӯз ман дар супермаркет дидам 65 сомони мондагӣ, вай хом буд, аз они ман пухтагӣ ангури ман, вай 65 сом бошад, агар ва худо инро барам, агар 90 сом арзон набудагист. ва донаашро ҳозир ман ба шумо нишон метиҳам. як ду донаашро канда аз болои дастам нишон диҳам. ина бинед, якташро тоза карда нишон диҳам. бинед, вале офтоб нест, бе офтоб аст, камтарак ҳаво ториктар шудааст. ман гирифтам, кане дар лампочка гирем, хеле башавада. дидед ҳамдиёрони азиз, ин шоҳонаи худамон. акуна аз оқ шоҳонааш канем кани, оқ шоҳонааш нисбатан ба шоҳонаи мо хурдтар мешавад. хурдтар мешавад. мана дар назди ин шоҳона монем, агар нисбатан хурдтар. ин сафедро парваришашро проблема надорад, майда-майдааш кам мешавад, тезтар мепазад, тезтар ширин мешавад. ин шоҳонаи сурх проблемааш калон мешавад, анахел майда-майдааш ниҳоят бисёр мешавад. ва агар шумо ҳамин майда-майдаро сари вақт анахел майдаашро тоза накунед, ангури шумо хушсифат намешавад. як қисмаш мепазад, як қисмаш намепазад ва кораш бисёр аст. кадоме орзу мекунад ки шоҳона кунад, мана аз ҳамин ангур кунад, мана аз ҳамин ангур кунад, агар дониста монад ки вай бояд меҳнат кунад. бемеҳнат ин шоҳона намедиҳад худашро. бемеҳнат майда мешад, безеб сагак мешад, касал мезанад. умуман бемеҳнат инро гирифта наметавонед. агар ки чойловоятон баландтар бошад, аз ин накунед, хуб ки шумо гирифта наметавонед, чунки дар баландӣ шумо биромада кор намекунед. инро дар пастӣ кадан дар кор, ки ҳар сари вақт тоза када, хомто када, дору задан дар кор. дар баландӣ кунед, агар хушатон наявёд он корро кунед. ана бинед чӣ қадр хушрӯ шудааст. ҳозир мечашем кадома ширин аст. сафеда ширин аст, сурха ширин аст ва чӣ таъм дорад. таша сурхаша мегирем. аллакай ширин шудааст, хӯрдан боб шудааст, туруши умуман нест. 10 рӯзи дигар истад бо як бора ширин мешавад, қанд мегирад. имрӯз 6 июле, ин бояд 20 июл нақс пазад. амин. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бо як роҳати ҷон, меҳнат кардед, роҳат мекунед. инаш сафедашро мехӯрем. сафеда ширинтар, хушнам накун. ҳар кас мазаро ба худаш хос ба ки маъқул аст, ба вай алоҳида маъқул аст. сафед шириния, қандаш бисёртар. ман ҳамдиёрони азиз, ман ҳамин 1.5 килоа шоҳона аст. донаҳояш калон бинед, чақад хушрӯй, чунки ман меҳнат кардам. инаш шоҳонаи сафед, оқ шоҳона.
ана ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. ҳарду ин ангур донадор аст, кишмиш нест. бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед, меҳнат кунед, чунки дар натиҷаи меҳнат шумо роҳат мекунед. дар паноҳи худо бошед.